Ассалому алайкум, ба шумо Маъмурҷон Субҳанов аз канали Маъмур Азия. Имрӯз панҷшанбе қарор дорем дар панҷшанбе бозори Узун, ноҳияи Калхозобод, Ҷалолиддин Балхи, вилояти Хатлон. Санаи рӯз 28 январ. Дар ин видео сёмка кардем буқои калон фарбе барои гӯшт, баъд буқои средни барои бони, баъд буқои ёш, буқои 1 сола, баъд гӯсала буқорам сёмка кардагем. Буқои қачаҳои арзонак. Видеора то охирша тамошо кунед. Ҳамаи намуди буқо мешавад. Барои ҳам видеора ҳама ҷоша тамошо кунед. Чӣ намуди буқа дар кор боша меёбед иншоалло. Видео маъқул боша лайк. Агар шумо дар канали мо якум бор бошед, меҳмон бошед, ҳатман подписатсия кунед то аз видеои оянда бохабар бошед. Рафтем мо видеоро сар кардем. Дастгириро фаромӯш накунед. Рафтем. Ма буқаи савдошидагӣ 8200 8200 манавази савдошида баракашидагия. Мана пародоша хутон дидестем нормальни Карпат зоти барои бони. Мана буқаи навбати буқаи шам зоти ай 2 сола гузаштагия. Мана миёнуш дароз, буқаи дароз бозор то 92 нарх кадай, вале додагиш нест. Мана буқача бародаи ангуса хеле бародаи местни нест. 1 сола буқа будай 14000 гуфтаста бо савдо мешава. бозор 11000 нарх кадай, додагиш нест. Мана пародаш миёниш дароз. Касе пародаша бишноса, мана дар комментария бинависед. Агар хато накунам ангусаем. Мана буқои навбати буқои калон дастатишна фарбе. Мана иш 14000 бо савдо мешава. Мана иш 13000 бо савдо мешава. Мана табуқа бозор оли чӣ накадай. Мана буқаи навбати 13000 бо савдо меша. Чанд сола? 2 сола гузаштагӣ. 2 сола гузаштагӣ 13000 бо савдо мешава. бозор ай 9000 болотар нарх кадеста, вале додагиш нест. Мана 9000 буқам нест. Мана буқачаҳои ёш сета буқа иш 13-14000, инош 11-12 гуфтеста. Мана ҳар сеша бозор 34 нарх кадай, додагиш нест. Мана ҳар сеша 34000 бозор нарх кадай, вале додагиш нест. Мана хушро нишон битем. Мана қафош, мана иш, мана калони шамина. Мана ҳамина 14-13000 гуфтеста. ҳар сеша 34000 бозор нарх кадай. Мана иш пародаш навзудай. Мана буқои навбати буқои калон 14000 бо савдо мешава. Мана якта алла, якта сафедмон зардмонанд. ҳар душа бозор 23000 нарх кадай. Мана буқои нормални. Мана буқаи навбати 12000 бо савдо мешава. бозор то 10000 нарх кадай, додагиш нест. ази мана ин тарафаш пародаш соз. мана буқои навбати мана амина 97 савдо кадеста, додагиш нест. Мана то 97 нарх кадай. инора ай 11 боло гуфта истодааст. бозор 97 мана иша кадагай. иша оли чӣ накадай бозори дуюм буқай. ишаи чӣ накадай оли.
Mana buqay navbati 12000 bu savdo meshava. Bozor to 10000 narx kadar uli dodagish nest. Mana mana buqa. Mana buqay kalon. Mana parodosham naz farbe 17000 tesa bu savdo meshava. Savdo meshava bozor to 14000 narx kadar mana. Buqa baroyi go'sht mana farbe tayyor shidaga mana. Ay parasham nishon bite. Mana. Navbati buqay sredniy примерно 1,5 sola guzashtagi mana 9000 bu savdo meshava. Bozor 8081 narx desa dodagish nest. Mana buqay navbati buqay kalon примерно 2 sola guzashtagi 12000 desa bu savdo meshava. Bozor to 10000 narx kadar uli dodagish nest mana. Mana buqay savdo shidagi 86 savdo shida mana ish monanda nav syomkada bu hamonda mana ish bu xiyolnakni ardish yakta idiga mana ish diga mana 86 o'zi xaridar mana. Bunisi qancha aka? 10 ming. Nech qildi bozor? Mana 10000 tesa isha savdo meshava bozor 86 to 1000 narx desa mana. Qo'l dodagish nest. Mana buqay 2 sola baroy bastan tayyor mana xarobtar baroy boni 10000 tesa bu savdo meshava. 9000 kadam bozor? Nahanim ha? Nahanim bozor narx kadar mana. Mana buqa. Mana buqay savdo shidagi buqay kaloni farbe. Mana parodosha xton didestin. 9000 rovna savdo shidamiga agar xato nakne 1000 rovna savdo shida. Mana buqay yoshi navbati 8000 tesa bu savdo meshava. Примерно 1,5 sola mumkin guzashta bo'sha. 7000 bozor narx kadar savdo puxtagi nesoli. Mana buqay karpat buqay zoti 85 ha? 85 nahozi xaridar barodaro. Mana buqay karpat na bozor bu 86 narx kadar mana. گفتن صاحبش کیه؟ خریده بود با بگو دزدیه گیرای که buqay navbati buqay navbati isha mana 83 xaridar isha isham parodash bad nest нормальный bu 9000 savdo monda mana. Kuchay Gagarina mana Moli Kolxozobod Kuchay Gagarina mana adresosh telefon nomer memoni aka baroy xaridoro man. Buqay navbati chand solayin? 2 sola asa? 1,5 sola. Buqay 1,5 sola 9000 bu savdo meshava. 79 kadar 75 bozor 75 narx kadar mana uli savdo qilishsa mana barodarim. Bunu vergen de 8500 rozi. Buqay zoti 9000 bu savdo meshava. Savdo ne 8000 rozi ham ora kagu. Joy jangish 80 ha? Ava pas bir temiz var. Joy jangish 85 mana. Xaridoro bo'sha. Muyoyan srochna megirem mana. Ava pas bir.
ай 85 ам мумкин ягон сум бигзарам ана. Megzare, megzare. Харидори ашаддӣ боша. Ina kalyak. Ona буқаи сияи хушрӯ. 9 гуфте на? 9000 бо савдо мешава. Бозор таи 9 рафтеста, нарх креста додагиш нест. Ona буқа. Айни бониш омадаам ана. Буқа 1 солаву 3 моҳа будааст.